ММА да бор омадам, да ҳамин рӯзое ки ман ҳама одаморо нигоҳ мекардам, майдакимда мегуфтам, боёро тамошо мекардам телевизорда, чӣ хеле Фёдор Емельяненко баромад мекард, Мирко Кроков баромад мекард. Инай одама баромад мекарданд, ман ҳамаро медидам. ҳамин Америка мақсад чӣ хеле туғри шуд ки ту сразу Америка рафтию ва пастию баландӣ дар любой одам аста, мақсад ҳамин возможност кор яхе вақт меша ки ту наметавонӣ машқ кардан. Не только машқ, ҳам чизе бошад. ба хотири он ки тоҷикистония ҳеҷ вақт фаромӯш намекунад ки зодаи Тоҷикистон ай худаш падараш модараш то салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. имрӯз мо суҳбати озод бо яке аз беҳтарин варзишгарои тоҷик ки якум тоҷике ки дар Беллатор победа кард, Некруз Мирхоҷаев, ва мо дар питсерияи Дон ҳузур дорем. раҳмат ба ҳамин питсерия ки мода возможност додан дар ҳамҷа суҳбати озодмона гузаронем. салом алейкум Некруз бародар, хуш омадӣ ба барномаи суҳбати озод. имрӯз мо мехоҳем ҳамроҳи худат суҳбат кунем ки яъне якум тоҷике ки дар Беллатор якум победа карди, буромад ту фахри тамоми миллати тоҷикӣ ва мо имрӯз мехоҳем ҳамроҳи ту ҳамсуҳбат шавем ва фаҳмем чӣ хел якум тоҷик дар Беллатор мақсад якум победа карди буромад. Салом алейкум акай Ҷавлон, салом алейкум ба тамоми халқи Тоҷикистон. Баромади Беллатори ман чӣ сар шуда ки ман ҳамин аввал гӯштингир будам, ҳамин ММА, ҳамин бои бесправил чиза ман вообще хеле дар берун медонистам тамом. Хеле профессионал уровень да набуд. 2015 ман ҳамин Америка чемпионати ҷаҳон гӯштинг мерам ки ба ҳамҷо ҷурон бад ҳамин спорта машғулам да. Ман даъват мекунам як рӯз ҳамун зал ки биё машқ. Хеле ман санҷиданӣ мерам ҳамун зал ки тренери ҳамунҷо мега ки бой баромад мекунӣ мақсад ди гӯштинги суси маҳбул шуд мақсад. Даъват кард бой профессионалӣ сразу. Фикр кардам, гуфтам чӣ ба не яхт ма бисанҷам. Якум бое ки сар шуд 2015 сар шудагӣ буд, моҳи сентябр буда ядам агар хато накунам. Баъдам хе рафт. Рости гап ҳамин байнда чанд бор хеле пастию баландӣ шудаги ай рӯи кор, ай рӯи ҳамин чизо да вақте вақт возможност мешуд машқ кардан ҳам мешуд, барое ки кор ай мисол уҷо дар Америка да хеле проблема айда пули хона, пули хӯрдан, пули и, пули ӯ, ба мақсад ҳама вақт машқ кардан намешид. Ва корам мекардем мақсад. Ба рӯзе шид ки ҳам хеле мақсад машқа напартофтем, ҳам хеле давомш додем. Ҳамин рӯзе шид ки ҳамин тренери Бруклин ММА Тери Голдман бурам, ҳам хеле якум ҳам як ҷурам баромад кардаги дар Суҳроб. Чӣ нашид, неудач нишиде. Баъд ҳам хеле возможност мада пайдо шуд. Мақсад ҳамун матчмейкери Беллатор, қатъиам тренери ман хеле гапошон соз айда. Мақсад вай манро мешиноса, хуб мешиносам, хеле спискаи манро роё кардан Беллаторда. Кофтан саперник ёфтам, розӣ шидем. Кор мекардем бо дав вақтам, вақти чизда кор мекардем, як ҷоят кор машқ. Як 3 моҳ мондандам хеле бояд фаҳмидем кор моро мондум ҳамаро як ҷоя. Ҳоли рост ҳамин саҳар бега машқ кардем. Мақсад омадем ҳамин рӯзда хеле ғолибата ба даст овардем. хуб чӣ хеле ки бародар фаҳмидем 2015 гуфтем мо Америка рафтем. Мақсад озе мо медонем ки Америка ҳар як шахс рафта наметавонад, ҳамхе аст. ҳамин Америка мақсад чӣ хел туғри шуд ки ту сразу Америка рафтию ва мақсад машқ кардию ба уровини Беллатора буромадӣ? Мо 2015 чемпионати ҷаҳон рафтагӣ будем. Чемпионати ҷаҳон ай гӯштинги тарзи озод Юнони Румӣ барои рӯйхатгирии Олимпиадаи 2016 ҳамин Рио де Жанейро мешуд ҳамунҷо. Баъд рафтем хай гӯштинг да хеле чӣ шуд. Мақсад нашид ҳамунҷо ҷойгирӣ. ҳамунҷо чӣ хеле как турист я чанд рӯзга истодем ки тренерҳо даъват кардан ки ҳам хеле баромад
дори чиз хеле опыти ҷангира дори баромад мекунӣ маълимои ҷарам розӣ шидан маълимои ҷарам мақсад ҳамуҷа истодем дакмен пакмен ҳама шахчон ба кала гирифтан сарш кардем ҳамин ММА-ро дар ҳамин тараф дастгирӣ ай кадом тараф шуд мақсад кӣ дастгирӣ кард чихе Америка рафти ай ҳисоби кӣ ай ҳисоби худ монакаи ягон дастгирӣ хеле финансови гуфти гапо набуда одамо ҳамин гуфти гапо худмон када калон шудагем хеле кандаву ғалтидаву хеста омадастем ба ҳамин рӯзора дар ҳамун ҷарам мақсад хеле корам мекардем машқам мекардем як ҷоя ҳамиша барои худат ягон график кардагӣ буди ки мақсад режим дня мегӯянд ку спортсмену утренний пробежка мисол обед тренировка ужин завтрак хеле режим буд худат ё ки таваккалӣ чихеле ки мегӯянд тоҷик аввал кор мекуна баъди кор баъд мера машқ мекуна вақт дамгирӣ да нест не ки ҳамин хелам худат мақсад биромадӣ якум победа кардӣ да Беллатор оиди ҳамин режимат мехоҳем фаҳмем асоса ки ҳамин спортсмени профессионалӣ бояд режим принципиалне бояд режим бережим намешавад режим спортсмени ҳамин дастигат бихоҳӣ кардан бережим намешавад мақсад не ки бо ҳастае ки пастию баландии зиндагӣ ки ту наметавонам ба сад муддат кардан режим мешавад ки кор ғамуд метиягон зиндагӣ даоҷа намеша кор накунӣ як аз дастгирӣ накуна фақат машқ кардан наметавонӣ камкам корам мекунӣ барои ҳамин пули хона пули хӯрдан пули вай пули ин мақсад ҳамуҷа режим ҳамавақт чӣ хеле даркор буд намешӣ мекарди як вақт сар меяхе вақт медави яхе вақт намедави мақсад ки ҳамн бегаҳ ҳамавақт ҳастай ҳамн бегаҳ ҳамавақт соати 8 машқ тренировка ҳаст яке хӯрдани хеле гапо ҳамавақт режим надурусти мешид ки ҳархе питания тоҷикида бигем вақте ту да соперника мақсад ёфтан ту соперникта фаҳмиди уже кияй оиди ҳамин соперник ягон маълумот дошти мақсад ёки не маълумот дошт мақсад соперника вақти мо да меган мо метавонем дар интернет номша мебинем ва ҳама маълумотш мебурад чӣ задагия чӣ назадагия ва дар любительский бой 8-0 буд хеле буд профессионалиш 4-0 буд Америкара любительский боёш хеле уровни профессионалӣ дигарани хеле баланда мақсад бо любительский да мераванд ам хеле дидем мақсад бо Беллатор да 4-0 сеташ да Беллатор гузаштаги яташ да дигар организация хай дидем соперник опытный бад фикр кардем қатан тренер я уже возможности калона Беллатор ман мечтат мекардам ки хеле ҷода аям 4-0 битарсимак гуфтум да худимда подписатш кардем ам контракта сахт қапидем машқа мақсад 2 моҳ ман пеша ҳамин чӣ корам мекардам машқи усилини набуд мақсад айби ҳамин кор зиндагӣ мақсад аввал зиндагиро пеш мебурдем што зиндагӣ ҳамиши як ҷоя да ҳамун зиндагиро барои мисол машқ мекардам зиндагиро ҳамун корам мекардам ки што ҳамин машқа давом буда бутонам зиндагиро пеш бурда бутонам ман хеле возможност шид ҳамара мондим машқ кардем машқ қапидем хеле боша намеша мақсад ҳамин машқ қапидем расходиш кардем машқ қапидем ак мегӯянд ку якум тренер мисол якум победа вобаста хай якум тренерам ба фикр мекунам ҳамин якум тренерат мақсад ки тия мисол ба гӯштин даъват кард ё ки худат желания пайдо кардӣ якум устодат кияй мақсад мо бигӯем ки Некрӯз Мирхоҷаев якум устодаш фарз кардем ягон чемпион гузаштагия ё ки любитил омадагия якум тренери ма аввалназар фуолима гӯштинги юнони мо ҳамуҷа мақсад пешамуда калон шидагем ҳамаша гӯштин ма роскардагия ҳамаҷо чӣ хеле падрешкара мебуд мақсад мекард роӣ мекард мусобиқо опыт ҳама тарафа мақсад ҳамин одам гирифтагем то ҳамин рӯза мисол гӯштин қатъи ма ҳамин победома ғолибият кардистам ҳамин гӯштин мара ёрдам кардистам
بعد فکرش خیلی که بوی همون در دیدیم برد уже سیم راوند بود و دشایش گرفتیم همجا هم رولی گوشتینگ و فکرم که بسیار خیلی بودم ای رولی گوشتینگ هم همین 70-80% در همین بای اجروزاش در همین رولی گوشتینگ هست مقصد گوشتینگ ما در همین راست کرده هم معلومی بعد درشش هم ترینری امریکانسکیم تری دولد و уже همه طرفا رازولید کرده دیگه همین سیتواتسیا بلاتر ایست ناورین اوف کامبات که بستفاد میکردن همش نه همون طوری کرده همین دست بدیم که چند کنیم بعدی که همی مثل свисток мекашанд ё сигнал мешаванд гуфтам Некруз Мирхоҷаев победаи Некруз Мирхоҷаев ощущение чӣ буд мақсад дар Беллатор якум бой якум победа аввалу фикри чира кардӣ аввал фикри амира кардем ки ҳамун дурунда трибунада балешикои тоҷик бисёр буда фикрам хеле омадаги буданд раҳи дур омадагианд мисол чӣ гум ҳаминҷа то ҳамин 300 километр раҳ омадагианд барои мара дастгирӣ тамошо мақсад аввал ҳамин дилем ҳамида хирсан шуд ки ҳамин одамое ки омаданд мара тамошо хирсанашон кардем буромадем пешон дастма бардоштем раҳмадам мисол якум фикр ҳамин буд баъд дальше уже фикри ҳамин дигар рост дигар бисёр фикр дар сар наомад якум фикр ҳамин буд ки хирсанашдем кардем балешикои омадан надеждашона оправдат кардем ана вақте ба ватан баргаштию дар аэропорт мисол ҳами якум қадамта мондию чихе пешвоз гирифтанта уҷа ощущение чихе буд рост як 2 сол шуд наомадаги будем ватан омадам дигар хеле ощущение ҳама падар модарам ёру дӯстои наздик ҳама онҷа дар пешвози гарм гирифтан хеле эмоциёра яхе вақт гуфтан намешада дилнаки гарани хирсан шуд мақсад ҳай гап нест хуш омадӣ ба ватан бародар боз ба хата победои беҳтарина мо интизори мехудад ва дальнейши плано чия бародарина мисол ба ватан ба фикрам ки отпуск омадагия отпуск аке чихе будем отпуски полни отдих неву мақсад падар модар як хабаргирӣ обратно равони 2 моҳа то ҳам 2 моҳа насиб ҳаминҷа да тайёриро мебинем барои машқома ҳамин боям маълум кунам насиб боз маълум мекунам як ҳафтаам хелда мақсад Беллаторда бо дуюм бой дорӣ баъде ки боям маълум кардам ягон насиб бошад мерам збор баъд аёҷа бо обратно америка а подготовка иҷа да кадом залда мегзара ҳозираш да хайр фикр кардистам да ягон предложение буда ягон зал акай раҷабали баёнов пеш ҳамин насиб бошад бо зали гӯштинги худи меравам зали ки мақсад калон шидам бародари ай тарафи чапи Некруз шидагӣ ҷоми ном дора рафиқи наздики Некрузай ва рафиқи наздики моай мо ай ҷоми пурсиданем ки оиди ҳами бои Некруз мақсад якум бое ки дар Беллатор гузаронд бо ба фикрам ки ҷоми бисёртар информатсия дора мо мехоҳем ай ҷоми пурсем ҷоми чӣ мега оиди Некруз Мирхоҷаев ассалому алайкум акай ҷавлон алайкум салом раҳмат ки наморо даъват кардем ҳаминҷа ҳамсӯҳбат шудем и бударум Некруз бисёр як маи бачараи майдакиш мешиносам барои ки қати акай мо ҳамкурсем дар як ҷо хондагием ана баъде ки амрико рафт соли 2015 шояд ки худаш гуфт мусобиқаи тарзи гӯштинги румӣ худ рафт ана баъди ҳавай ина чӣ хеле ки мо медонем дар Беллатор баромад кард якум ана мусобиқаша бурд кард пеша Беллатор дигар чиёдам баромад мекард чӣ хеле ки дар ютубози ҳаст ҳама мебинад ҳар як ғолибият ки мезад ана ғолиб мебаромад ватана фаромӯш накарда парчами Тоҷикистона гирифта було мебардошт и чиз ҳастай ҳар як кас метавонад дароя бинад ба хотири он ки тоҷикистония ҳеҷ вақт фаромӯш намекунад ки зодаи тоҷикистонае худаш падараш модараш тамоми аҳлубайт ҳама дар тоҷикистон таваллуд шудану калон шудану ҳамҷа айни ҳол зиндагӣ доранд барои ҳамин меҳри ватанае ки
ҳар як мусобиқае ки бухт мекуна ё ин ки иштирок мекуна ё ин ки мақсад ғолибият ба даст овард, байрақи Тоҷикистонро мебардора боло ки тамоми мардуми Тоҷикистон сарбаланд бошад. ҳеҷ вақт фаромӯш намекуна. Аз он шаҳодат медиҳад ки фаромӯш намекуна ки новобаста ба ғолибияташ дар ҳеҷо мо умедворем ки додар мо насиб боша ҳамхи рафтан гира. баъд организатсияҳои дига ҳам ҳастанд ки мақсад ба монанд UFC чихел ки аз давлати Россия бисёр варзишгарои номи ҳозир пайдо шудану баромад кардастанд, додари мо ҳам ҳамонҷода иштирок кунанд. ина мо ҳам хабар дорем ки як бародари тоҷики мо ҳам Муин Ғафуров шартнома кардан UFC ки мақсад аллакай шартнома бастанд қатиш ки метавонанд баромад мекунанд ба наздикӣ гуфтанд. мо ҳам умедворем ки додари мо ҳам як тоҷик бачаи дигар дар ҳаму организация худо хоҳа оҳиста тайёрӣ мебинаву иштирок мекунаву мақсад номбардори номи ватани худ мешавад Тоҷикистон. иншолло мо дуо мекунем, мо фахр мекунем ки мисли Некрӯз Мирхоҷаев мо спортсмен дорем ва оянда гуфти гапо вобаста ай худи ҳар як спортсмен ба фикрам агар ҳаракат куна, агар конкретна тайёрӣ дидан гира, ма боварӣ дорам ки мо Некрӯза дар UFC бинем. мо ҳам хеле мехоҳем иншолло. хоб ана ки мо ай Некрӯзи бародармон пурсиданем ки ҳаме фарз кардем ҳар як спортсмен ай ҷавонии хурдсолиш орзу ҳавас дорад. леки мақсад Некрӯз чӣ орзу ҳавас дошт? Мақсад кӣ мехост шававу ва мисол варзишгар шуд имрӯз. мехоҳем пурсем ай худи Некрӯз. орзуи аввалин нима ки буд ки шутингири мақсад номи шидан, ҳами олимпиада, чемпион Осиё, чемпиони ҷаҳон шидан. ва ҳами боёрам ҳамон вақтҳои ман майда будам, ҳами боёра тамошо мекардем телевизорро, даст хеле Фёдор Емельяненко баромад мекард, Мирко Кроков баромад мекард. инаи одамон баромад мекарданд, ман ҳамора медидем. мақсад мегуфтам ҳами одамизод ҳам хеле мешира боша, ҳами мора мешира боша, ягон вақт ҳам хеле айростаи ҳами чизо мақсад. ки мақсад ҳами куштингирим ва ҳами чемпиони ҷаҳони олимпиада нашидем, мақсад ҳами ММА дар боромадам. дар ҳамин рӯзое ки ман ҳамон одаморо нигоҳ мекардам айдакӣ будам, мегуфтам ино чӣ хеле одаман, мо метавонем шуда дар ҳамин мусобиқаи Беллатор мақсад як ҳамин одамо қатӣ дар як турнир баромад кардем. Мирко Кроков мақсад ма вай чӣ хеле медидим ай майдакӣ мисол ирӯз шуда ман қатӣ вай мебурам дар як турнир баромад иштирок мекунем дар як рӯз. ман дар мақсад уже як чиза мечта мегам ки мешавад уже шидест ҳам чизо. бози дальше бо дига целоа дига чизоа ҳаракат мекунем ва ёда чӣ кунем қадам бизанем. яъне мо метавонем гуфта ки Некрӯз Мирхоҷаев ва кумирш Фёдор Емельяненко, Мирко Кроков ҳами спортсмено. ана ки якум мақсад қадам ба гӯштинг хита кӣ бурд? мақсад ки Некрӯз додар ту бояд неҷада машқ кунӣ, мотиватсия меша ки мисол ягон бародар ё ёру рафиқ дӯсти наздикат ҳами кӣ хита ба гӯштинг якум бор бурд? ман вақте майдак будам ҳами кӯчада чӣ хеле медависид бозӣ ҳами хулиганӣ майдаки дар чанд коро ҳами якам гӯштингир буд асрор. ва мақсад гӯштингири нормали средний уровни буд, нишон медод результатам. ва медидам мара зал бар як рӯз залам буд, зали гӯштинги ҳами тарзи озод. ҳамон муаллиме ки акама дарс медод набуд амрӯз чӣ хеле ки набуд мақсада. ва гуфт ки бе гӯштинги дига муаллиме классик ҳамонҷа барумтар ҳамонҷа рафтам ки муаллими олим ҳамонҷа қабулм кард, қабул шудем. ҳамон хеле мондум ҳам гӯштинга мақсад ҳам хеле рафт мақсад ҳами раҳда акам мисол ҳам бисёр мотиватсия гирифта. бародари наздики худат яъне ба гӯштинг хита бурд монду ва ина имрӯз ба фикрам ки ай фахр мекуна ки мисли Некрӯз Мирхоҷаев додар дора. ина мо додармона мақсад овардем, мондем як раи рост даҳ. имрӯз додари мо дар Беллатор якум победа кард. мо хеле хурсандем бародар.
хай ман фикр мекунам ки чизои зарурие ки барои мо дар кор буд мо гирифтем ва шумо тамошо кардем ва насиб карда боша ай сипас худо хоҳад чӣ роликҳои чӣ баромадои чӣ ай процесси сбор ай процесси мисол машқош чӣ тамриное ки мекунад Некрӯз Мирхоҷаев мо ҳаракат мекунем ёвем аму кадроя ё хидмон гирем дар канали UGP Ҷавлон мепартоем шумо тамошо мекунед ва ай хабарои наздикиш мақсад ки қафо намемонед ва дар охир ма Некрӯз Мирхоҷаев ва раҳмат гуфтанем барои вақт ёфта омад дар мақсад суҳбати озоди мо барномаи мо дар иштирок кард ва охир да бародар мехом оиди ҳамин ҷавоно мақсад ҷавоно да ҳамчун боец худат чӣ тавсия метӣ ки мақсад ӯ мебинанд мисол боец мумкин барои бисёри ҷавоно худат кумир бошӣ ва ё тамошо мекунанд ва ай кумири худшон ибрат мегиранд. файрод кардан барои касе ҳамин мақсад ягон цел дора ягон чи нигоҳ дора пеш мақсад ман бояд ҳамхели одам шавам мақсад ҳамин роҳафтода нашавем бародарон ҳамин чи мақсаде дорем ҳамура ягон вақт ай фикртон набуроем ярӯз на ярӯз баъд мешавад не ки просто фикр накунем ҳамура добиваться кардан дар кора мақсад пастию баландӣ дар любой одам аст мақсад ҳамин возможность кор яхе вақт меша ки ту наметони машқ кардан не только машқ ҳам чизе боша ҳамун целтоне добиваться кардан хоҳан ҳамура фикрша фақат пастан ҳамура дар фикртон боша ки ҳамун чиза ман бояд кунам пастию баландӣ любой одам дар мешавад мақсад дар фикр кардан дар кор нест ҳамун цела фақат добиваться кардан дар кор тамом дигараш ҳамаш мешавад гап нест бародар мо иншолло ҳаракат мекунем чӣ ёрдаме чӣ дастгирӣ мақсад ай тарафи мо боша оиди ролик оиди реклама оиди дизайну оиди чизе ҳамиҳо мо ҳаракат мекунем ки мақсад ҳамин рекламаи худат зудтар бирояд пешқадам боша чӣ роликҳое мешаванд мо ҳаракат мекунем дар канали худмон партоем ва мақсад намуна шаваем бародармо Некрӯз Мирхоҷаев ва мо як хеле представлят кунем ки сол ин номбардори парчамай номбардори ватанай ва ман фикр мекунам ки суҳбати озоди мо ба фикрам ки барои бисёри ҷавоно мотиватсия мешавад барои он ки тамошо мекунанд ай кумири худшон ӯ ёд мегиранд як чизе ва мо раҳмат гуфтанем ба питсерияи Дон ки мо дар возможности хуб дод мо суҳбати озодмон ҳамҷа гузарондем ва ба ҳамаи мо бародаро суҳбати озодмона ҷамъбаст карданем дар охир подписатсия кунед лайк монед чӣ фикре дори оиди ҳамин ролик дар комментария нависен мо ҳаракат мекунем ҳамроҳи бародармон бо ягон оянда дар дальнейше ягон ай процесси тренировкаош ай процесси мақсад чизе ки шумо дар интерес набоша мо ҳаракат мекунем ҳамроҳ сёмка кунем дар канал партоем то ки шумо тамошо кунем дар паноҳи аллоҳ бошем то выпускҳои ояндара дар канали UGP Ҷавлон.